идомаи роман як пагоҳ. Тирамоҳ саҳарӣ барвақт шоири саҳархез дар чорбоғи Шарафуддини Моҳак танҳо гардиш мекард. вай ин пагоҳ дар худ як хушҳолии ношинохтае эҳсос менамояд, ки аз бозе ки ба ғазнӣ омада буд, он гуна хушҳолӣ ба вай рӯй надода буд. ин кайфият бешак аз саломату комёб баргаштани Абудулаф аз Каҳистон буд ва шояд аз таваҷҷӯҳи султон ба шоҳнома ҳам. ва ҳамчунин пирӯзӣ дар мушовара низ шояд дар хушҳолии шоир таъсире дошт. Абудулаф аз Каҳистон дирӯз баргашт. амири он ҷо аз тӯҳфаи фирдавсӣ шод шуда ба подоши он ба шоир 1000 динор ва як аспи роҳвор фиристода, инчунин ба Абудулаф ҳам як асп бахшидааст. Абудулафро ду навкари мусаллаҳи амир барои эҳтиёт аз дуздону роҳзанон то Кобул мушояат карда баргаштаанд. то пойтахти султон омадан нахостаанд, тарсидаанд, ки мабодо онҳоро дар Ғазнӣ ба ҷиҳати душмании байни султону амирони дайламӣ боздошт кунанд. ровӣ аз Кобул ба ин сӯ як ҳамсафари пиёдаашро ба киро ба аспи худ нишонда, худаш аспи ба фирдавсӣ инъомшударо савор шуда омадааст. аспони инъомӣ ба нигоҳбинии Сайсони соҳиб ва Бобак супурда шуд. шоир дар чорбоғ сайр мекард. ҳавои боғ дар ғояти сафою назоҳат. насими саҳаргоҳӣ нарм нарм вазида бӯи биҳию себҳои ҳанӯз дар шохҳои дарахтон боқимондаро бо бӯи ҳазону алафу хошоки шабнамзада омехта ба ҳаво мефишонад. биҳии тилоранг, себҳои сурхгуна ва нуқрафом бо гаронии худ шохҳои дарахтонашонро хамондаанд. зардию сурхии тирамоҳӣ саросари боғу бӯстонро пӯшонда ба онҳо боз ҳусни дигаре бахшидааст. кас аз тамошои ин ҳусну ин манзараи табиат дар дилаш як фараҳи андӯҳомез ё ҳасратолуде эҳсос мекунад, мисли ин ки зани соҳибҷамолеро мебинад, ки дар солхӯрдагӣ ҷамолаш рангу тарҳи пиронае гирифтааст. шоир назди дарахти себи баланду паҳноваре истода ба шохҳои пурбору анбӯҳи он менигарист. он гуна себи ниҳоят ширину хушбӯй фақат дар ин вилоят бор меоварад, бинобар ин бо номи себи Ғазнӣ машҳур аст. гӯё ҳар донаи онро то нисф ранги қирмизӣ молидаанду ба нисфи дигараш ранг камӣ кардааст. ҳар пагоҳ хизматгори Моҳак аз ин себ ва меваҳои дигар як табақча барои фирдавсӣ ба ҳуҷраи вай меовард. хушаҳои вазнини ангури зарду сиёҳу обиранг аз байни баргҳои нима хазонзада худнамоӣ мекунанд. инак ангури соҳибии Кобулистон, ки ҳамчунин ба ширинӣ дар Хуросон машҳур аст, инак токзори кишмиши сурх ва кишмиши сабз токзор дар ин фасл аз бор холист. ҳосилашро дар аввалҳои тирамоҳ канда тамом мекунанд, мехӯранд ва бештар мехушконанд. ин навъи ангур ҳам махсуси Ғазнӣ ва умуман Зобулистон аст. аз саховати мизбон кишмишҳо доим зеби дастархони шоиранд. меваи дигаре ки шоир онро хеле хуш мекунад олӯест бо номи олӯи Бухоро. шояд зоташро аз Бухоро оварда бошанд. онро хушконда
дар як қисм хӯрокҳо меандозанд. хӯрокро хуштам ва дилкаш мекунад. хушкашро савдогарон ҷувол ҷувол ба Ҳиндустон бурда мефурӯшанд ва мусофирони ҳиндӣ дар бозгашт ба ватанашон аз вай ҳатман як халта мебаранд. аҷаб ҳаловате дорад сайри боғу бӯстон дар чунин саҳарии фараҳзои равонбахш. бори тан сабук, дил ба фараҳ, фикр равшан, чашмон ба ҷило мешуд. селаи зоғчаҳо ба қиғу қоғ, гунҷишкҳо, парастуҳо ба чаҳчаҳ, кафтару мусичаҳо дар паропар, ҳама ба тулӯи рӯшноӣ шод ва дар пайи ризқи пагоҳонаи худ дар такопӯ буданд. оби ҷӯйбор монанди ҳамеша дар замзама якқад мерафт. аз даричаи боғ бобак намудор шуд. гардиш мекунед бобоҷон? биё бобакҷон, абудуллаф бедор шуд? пурсид Фирдавсӣ. не, ҳанӯз хоб аст. ровӣ бо хоби тӯлонӣ мондагии роҳи дарозро мебаровард. хуб шуд ки омадӣ. биё ман туро имтиҳон мекунам. бобак як қадар ҳаросида бемайл ба наздики устод омад. сабақи навадро аз бар кардӣ? кардам бобоҷон, аммо намедонам ҳамааш ба ёдам бошад ё не. ҳоло мо инро мебинем. кӯ бигӯ, вақте ки аз бузургмеҳр дар бораи росткориву шоистагии инсон суол карданд, ҳаким чӣ посух дод? бобак фикр карда аз шоҳнома байтҳои дахлдорро ба ёд овард ва дармонда хонд. чунин дод посух, ки ҳар кӯ забон зибат баста дорад, наранҷад равон. касеро надаррад ба гуфтор пӯст, бувад бар дили анҷуман низ дӯст. бидон каз забон аст мардум ба ранҷ, чӯ ранҷиш нахоҳӣ, суханро бисанҷ. бобак хомӯш шуд. давомаш? пурсид Фирдавсӣ. бобак дигар гуфта дармонд. дигар каз бадиҳои ноомада, хотиррасон кард шоир. ин мисраи аввал нуги ришта буд, ки бобак онро кашида гиреҳашро кушод ва хонд. дигар кас бадиҳои ноомада, гурезад чӯ аз дом мурғу дада. наёзад ба коре ки нокарданист, наёзорад онро ки нозурданист. зи шодӣ ки фарҷоми ӯ ғам бувад, хиратмандро оз аз он кам бувад. таносоиву коҳилӣ дур кун, бикӯшу зи ранҷи танат сур кун. касеро ки коҳил бувад ганҷ нест, ки андар ҷаҳон суди беранҷ нест. боракалло, ҳофизаи хуб дорӣ. ӯро таъриф карда монд Фирдавсӣ ва афзуд. агар ту ин пандҳоро на фақат бидонӣ, балки ба онҳо амал ҳам бикунӣ, дар зиндагият ҳамаи душвориҳо осон хоҳанд шуд.